қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. қиссаи султон ва дуздон. дар мамлакат гурӯҳи дуздон бедодӣ мекарданд. посбонҳо ҳеҷ илоҷи корро ёфта наметавонистанд. султон шабе тоҷу камари худро канор гузошту сару либоси дарвешӣ пӯшид ва ба кӯча баромад. аз тангии роҳе мегузашт ки бо гурӯҳи дуздон рӯбарӯ омад. дуздон ӯро печонда гирифтанд. ту кистӣ? шаб дар кӯчаҳои торик чӣ кор мекунӣ? султонро ки сару либос дигар карда буд, дуздон нашинохтанд ва ӯ гуфт: ман ҳам яке аз шумо ҳастам. яке аз дуздон бо қаҳр пурсид: мо кистем? султон ҷавоб дод: шумо мисли ман дузд ҳастед. дуздон ба роҳ даромаданд ва султон ҳам бо онҳо равон гардид. сардори дуздон гуфт: ҳар кадоми шумо ҳунари худро гӯед, то донам ки ба чӣ кор қодир ҳастед. дузди якум гуфт: ҳунари ман дар гӯши ман аст. ман аз акоси саг мефаҳмам ки вай чӣ мегӯяд. дузди дуюм забон кушод: ҳама ҳунари ман дар чашми ман аст. ҳар киро дар шаби торик бинам, рӯзона ӯро бехато мешиносам. дузди сеюм гуфт: ҳунари ман дар бозуи ман аст. бо як зарба деворҳоро рахна мекунам. дузди чорум ба суҳбат ҳамроҳ шуд: ҳунари ман бошад, дар биниам мебошад. агар хокро бӯй кунам, дар куҷо будани тангаву тиллоро беиштибоҳ муайян мекунам. дузди панҷум гуфт: ҳунари ман дар панҷаи ман аст. ба ҳар баландие ки ресмонро афканам, ҳатман дар он ҷо банд мешавад ва мо метавонем бе азоб ба қасру кӯшкҳо роҳ ёбем. дуздон ба султон рӯ оварданд. ту чӣ ҳунар дорӣ? султон ҷавоб дод: ҳунари ман дар риши ман аст. агар як бор ришамро ҷунбонам, гунаҳкорро аз дасти ҷаллод халос мекунам. дуздон ба сӯи қасри султон равона шуданд. саги султон шарфаи пои онҳоро шунида ба аккос задан сар кард. дузди якум пичирос зад: саг мегӯяд ки худи султон ҳамроҳи шумост. касе ба ин сухан эътибор надод. дузди чорум хам шуду хокро бӯй кард ва гуфт ки ганҷи султон дар паси ҳамин девор аст. дузди панҷум ресмонро ба боло партофт. ресмон банд шуд. онҳо ресмонро часпида ба даруни кӯшк даромаданд. дузди сеюм муште ба девор зад ва онро рахна кард. онҳо дохили хазина шуданд ва ҳар чӣ хостанд бо худ бурданд. султон ҷои зисти онҳоро муайян кард ва оҳиста ба қасри худ баргашт. баъд посбононашро фармуд ки ба фалон ҷо раванду дуздҳоро дастгир кунанд. чанде гузашту посбонон дуздони дастгиршударо ба пеши султон оварданд. онҳо латукӯб дида ва даст аз ҳаёт шуста буданд. ҷаллод барои қатли онҳо омодагӣ медид. чашми дузди дуюм ба султон афтоду ӯро шинохт. фарёд зад: марде ки худро дузд вонамуд кард, бо мо буд, ҳамин султон будааст. сардори дуздон ба илтиҷо даромад: ту ба мо гуфта будӣ ки ҳунари ту дар риши ту мебошад. акнун онро биҷунбону моро аз марг наҷот деҳ. султон хандиду аз гуноҳашон гузашт ва озодашон кард. дуздон тарки дуздӣ карданд ва ба хизмати султон камар бастанд.